Ягон либоси сур нест, ҳамин пӯшум. Туй мерам охи. Оча! Оча! Э, оча! Ягон курта, ягон палтона, ягон жимпир, ягон чи бите ки ма туй мерам. Оча! Ягон чи бите ку? Ин ҳами курта акун мепӯшум мерам. Ин ҳами курта акун мепӯшум мерам. Чӣ бу? О! Ассалому алайкум. Салом алейкум, салом. Созен, духтур? Ҳа? Мегум, духтур, созен? Раҳмат, раҳмат, раҳмат. Тинҷен? Амин, духтурҷон, ахирон вақто ман ҳамин почоам ҳам хе дар мекуна ки. Почото? Ҳо, дар мекуна. Почои ман дар мекуна? Мегум, дастомам чӣ хеле ки дар мекуна ами ахирон вақто. Инами дасто, ҳа? Ҳо, дастом. Инами дастои ман дард мекуна. Ба мегум, шав то саҳар хов нестам, сармам ами хеле дар мекуна ки. Сар? Ҳо. Шав то рӯза дар мекуна? Дар мекуна. Ана аймамам хеле шав то рӯза саром дард мекуна. Мегум, ба ҳами гӯшомай кудом ҳисоб боша, шумол хӯрда боша, ҳам хе гӯшомам дар мекуна ки. Гӯшо, ҳа? Ҳо. Аймам ҳар ду су амихе месӯза, дар мекуна ки. Духтур, ами чашмомам чӣ хеле ки ахирон вақто телевизор тамошо куда наметавонам, хеле ранги ов мешкои ку, чашмомам дар мекуна. Чашмо, ҳа? Чашмо, ҳа? Инами ҳарду чашмо, ин вақти мисол телефон қити кор кеси, телевизор тамошо мекунӣ, нигоҳ дори, як соат, ним соат нигоҳ мекунӣ ки чашмом худ дар мекуна, ов месу, ов мера. Аймам манам хеле аймам дар мекуна, аймам ов мера. Э, маро гӯш кӯ, ман рафтам, и ту ягон чирам намефаҳмӣ. Куҷо мерӣ? Пеш ягон духтури мефаҳмидагӣ. Як минут тоқат кунед, як минут тоқат кунед. Барои чӣ? Ман халат мебурорум, қити шумо пеши духтур мерам.